ассалому алайкум, ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз, падарону модарон, бародарону хоҳарони гироми қадр. Бо шумо ҳастам Ҳусейн Нуриддинов аз канали мо шумо, канали фикри шумо. Бародари азиз, мо 1 январ буд, 2 январ навор карда будем дар бораи қонуне ки президенти кишвари Россия Владимир Путин ба имзо расонданд аз 30 декабри соли 2024 то 30 апрели 2025. бисёр саволот дар ватсаби мо меомад ки бародари азиз чӣ хел рафта худамои мақсад қонунӣ кунем. Нав бародари азиз дар шабакаи Владимир Каженов, президенти миграсияи Россия, мақсад президенти мигрантҳо, навор буромад аз 28 январи 2025 ба имзо расидагӣ барои коргарои МВД Россия. бародари азиз, ҳозир ягон хел саросема нашуда навора тамошо кунед. Агар иҷозат бошад лайкоту намонед, поделиса кунед. шояд як нафар дар ин қонун бохабар мешавад, рафта худаша қонунӣ мекунад, дилпур мегардад. ин ҳам фоидаи мо шумо аст. ӯ бародарое ки документ надоред, ягон нарушени сахт кардагӣ нестед, метавонед 5 феврали 2025 рафта худ қарор дорем дар спецприёмники шаҳри Екатеринбург. хайри бародаримо бобои Нозим ва бародаримо Акои Шодӣ аз шаҳри Каменск-Уралский. Алло хайратонро дар гӯш қабул кунад. Акои Нозим саломат бошед. Бобои Зиёвиддин дар хизмат. бародари азиз, зиёда аз 150 нафар одам беҳтарин хайр мешавад иншоалло. این زمان از مفادا این مانده سنگاده زان وفادا را یارا این زمان در از مفادا این مانده سرداده زان مفادا را یارا саросема нашуда 5 феврали 2025. ҳозир имрӯз 31 январи 2025. худо хоҳад аз 5 феврал ҳамин қонуне ки 28 январ ба имзо расид, ин дигар қонун ба мисол ина барои МВД понята кардан ки мисол баъзе шаҳрвандои мо рафта мақсад нофаҳмӣ нашавад байни коргарои МВД ва шаҳрвандои худамон. бародари азиз, рафта ягон хел саросема нашуда, ҷангу ҷанҷол накарда, кипиш набардошта мефаҳмонед ҳамин қонуна. ҳамин канали Владимир Важенов медоред миграция, ҳамун видео мемонед тамошо мекунад. мана мегӯям ки қонун 1126, қонуни 1126 указе ки Владимир Путин ба имзо расонда. қонуни 1126 меред МВД, мақсад шумо барои чӣ омаданатона мепурсад. По указу 1126. Я хочу патент сделать. По указу переоформить РВП или вид на жительство. Мақсад касое ки мақсад университет мехонанд, анона метавонанд ки РВП споран ё вид на жительство. Касое ки фарзанд доранд, ягон ЗАГС доранд, у касо метавонанд ки прямо вид на жительство споранд, агар патент дошта бошанд. ва ҳамин қонун боз кӯмак мекунад ама одамое ки мехоҳанд вид на жительство ва РВП споранд. ӯ касое ки 2 сол 3 сол бе документ буданд, ягон нарушени вазбӣ надоштанд, мана ҳамин указе ки 1126 ҳаст меред, по указу мегӯед патент хочу оформить себе. Бояд шумо чӣ дошта бошед? Сертификат аз коғази больница,
میدونید از بالینسا میگذارید تو سرتیفیکات تمام. بعد برادر عزیز من تماشا کنید در اومده گفته شده از همونجا 7000 اشتراک میکنند. بعضی میگن 40000 50000 نه تو 80000 رو بعضی گفتن که اشتراک میکنند. نه همونجا گفته گذاشت ولادیمیر کاژانوف که 7000 از زیادش ممکن 10000 باشد. از این زیاد نه به فکرم که همه شما چند قدر به دکمنت گشتید از همین حساب شما اشتراک میکنن و اشتراک سپرید و بعد پولی پاتین قریب شهر یکاترینبورگ قریب 30000 پاتین بمیره 25000 در همون فمس میسپرید و دیگر مقصد سرتیفیکات 3800 من خیلی برای پاتین. برادر عزیز من این ویدیویی که در شهر یکاترینبورگ میدونم مثال این Кировский район МВДш Уральский 70 ба. Чкаловский район МВДш тарафи Титова ба. Так, ини Октябрьский район рӯбарои Шартарский рынок, бародари азиз. Ва хам метавонед дар интернет нависед кадом район шумо зиндагӣ мекунед, чӣ мекунад, МВДшо нишон медиҳад. Ини Ленинский район дар Фрунзе хато накунам, ман номерошо дар хотирам нест. Дар интернет метавонед дар Google зада бинед. و برادر عزیز خیلی که گفته گذاشتیم رفته میگوید указу 1126 ماه خدا خواهد از 5 فوریه برادر عزیز حاضر آموزید مقصد کسایی که سرتیفیکات ندارید من نمره در همین نمره که زاپس میشد در شهر یکاترینبورگ در کالماگورова 3 در تلگرام کانال ما میمونم در اومده کسایی که سرتیفیکات ندارید در اونجا نمره گرفته مقصد چی میکنید تلفن میکنید زاپس میکنید خودتون رفته экзамени патент вид на житса РВП месфарид Калмагорова Себа. Ва баъдан бародари азиз мо дар шаҳри Екатеринбург хеле ки медонед қарор дорем ва худобошо мана офиси худам кушодем. Бародари азиз мо мехостам касое ки мисол продуксия ки табиатан тоза ҳаст барои шумо пешниҳод. Пеш аз ин ман бародари азиз ба модари худам якум очрад модари худам ба ҳамин чизое гирифта равон кардам. Худо ба шукр ман ҳамин зиёда аз 2 ҳафта шуд истифода мебарам ва иштиёшон омадагӣ қувват дига хеле ҳиссиёташон ростига барои ҳамин касалиҳои тамоми касалиҳои занона мардона ҳамин чизо дар ҳақиқатан ёрдам мекунад чизе ки дар табиатан тоза натурални метавонед дар интернет занед нутарели мақсад натурали менависед ҳамун чи якум ҷо бамеистад витаминаш дар интернет занед гуглба мебинед. бародари азиз ва ман мехостам барои шумо ҳамин продуксияҳо пешниҳод кунам ва шинос кунам аз наздик. Касое ки мехоҳед аз офиси мо биёед аз пеш бо мо шинос мекунем. бародари азиз мана ин порошок протеин мегӯям барои қуввати мардонагӣ зиёд мекунад. Касое ки машқ мекунанд метавонанд истифода баранд. Ин чизе ки нест ки як бор харидед дуюм борам харид. Як бор личенеша мегиред мақсад як чизеша мегиред якта ё дуюта шумо бас қуввататона дигар хел мекунад иштиётона дигар хел мекунад. барои зану мардон мақсад чӣ мекунам ман модар барои кардам мисол модари ман машқ намекунам кунем ки қуввата пайдо мекунам хеле ки мисол ягон зарараш бошад фоидааш аст зарараш нест. бародари азиз ин барои қуввати мардона занона инҷа ҳамаш ристагиам бо биёед бо мо дар офис аз наздик шинос мекунем нархошам арзон мисол. баъд бародари азиз ин барои касое ки запор жулудкашон мақсад дард мекунад ягон мехӯред ҳал намешавад ҳама ҷое тоза мекунад даруни организматон кишечникҳое тоза мекунад. ин барои мардонагӣ бародари аз қуввати мардона барои заноам мешавад аз чи гулу табиату ҳамун чизо сохта шудааст ҳамаш чизое ки мисол натуралне бародари аз аз табиат гирифта шудаги ҳамаш рамашка ба чикараги ҳамаш табиатан тоза барои қуввата баланд кардан иммунитета мебардорад қуввати мардонагӣ зиёд мекунад. ин барои ҳама пешниҳод шудагӣ. ин бародари азиз касое ки занакое ки мӯи сарашон мисол чӣ намекунанд мӯи сар бақоват мекунанд мардакоям барои мӯи сар табиатан ҳама чизаш аз табиат гирифта шудааст. бародари азиз мо аз наздик биёед бародари азиз хоҳарои азиз мо шумо метавонем ба кор ҳам даъват кунем ҳам метавонед ҳамин анҷумани хирид худатон савдо кунед ҳам метавонед ки барои худатон истифода баред бо нархи арзон мо шумо мисол шинос мекунем продуксиякати. бародари азиз баъд поён мана инҷа дорем барои
занакое ки мисол кросига беодобиам шаид касал мешан во время касал намешан ҳама мисол ҷобаҷо мекунад барои занҳо женски касал мешан ку ҳамин истифода мебаред вақт ба вақташ мисол бемориятон мисол хуб организматонро поправит мекунад хело барои занҳо фоида дорад бародарои азиз барои сахарни диабет касое ки касали қанд доранд барои касали қанд норм мекунад ҳамин ҷобаҷо мекунад леченияша мегиред мо бародарои азиз компютер дорем ҳамин организматона ҳамаша месанҷем бо нархи арзон дастрас биёед ҳамин офиси мо худохоҳад аз номи бо канали мои вай мебиёед инҷо худохоҳад мо шумо тахфиф скидка мекунем ҳамеша доруҳоям барои иммунитета бардоштан ҳаст чизнок бошудагӣ ҳаст бародарои азиз омега 3 барои бачаҳои майда ҳаст худо бошад хаб касое ки мехоҳед аз наздик барои чашм ҳаст барои тамоми дарди чи ҳаст бародарои азиз ин таблетка не ин витамин ки ҳамин даруни организма тамоман тоза карда чӣ мекунад табиатан тоза мекунад ҳамин тарафҳои европа бо аптека нест барои бисёриёшо ҳамин фақат витаминҳо истифода мекунад ва барои либосатон шуштан ягон хел аллергия наметиҳад ягон хел касали пӯст ба гирифтор намекунад порошок дорем милла дорем ки ҳам роли шампуна бозӣ мекунад ҳам роли бӯёи хушккунанда атира бозӣ мекунад зубнои паста дорем шодкош кати бародарои азиз дандонотона мақсад бовар кунед лечение мекунад ҳаст аз ҷои зувашка истифода мебарад асажител ҳамин даҳанто мезанед 1000 бор чӣ мекунед ҷои 20 пачка зувачка мегирад бародарои азиз ва табиатан тоза ягон хел зарар надорад дандонотона мақсад бӯи хуш метиҳад бӯи даҳанатона 24 соат тоза нигоҳ медорад ҳаст бародарои азиз падмишки касое ки арақ мекунед табиатан тоза ягон хел зарараш нест ҳаст бародарои азиз атирҳои бӯи хушккунандае ки барои занона барои мардона шампуно ҳаст ки бародарои азиз камтареша чӣ мекунед дастаратон ҳам баданатон тоза бӯи хуш мекунед ягон хел зарараш нест табиатан тоза порошоке ки ман гуфтам бародарои азиз дар ҷаҳон дар якум ҷо меистад мардон ҳамин баъзе порошокаи мифе ки ариел истифода мебарем бародарои азиз вай зарараш хеле калон биёед мо дар офис бо барои шумо нишон метиҳем чӣ хел зарар дорад ва рафта рафта мардонагии мақсад сус мекунад ин чизе ки мақсад зарар надорад бародари азиз барои заноям барои мардоям ҳамин пеш агар мо нижни бельё мегӯн тагмои уту карда чӣ мекардем ҳозир агуҷо вақт не ки уту кунед мисол ки ҳамн тамом микробошо кушад айнен истифода мебаред ягон хел мақсад утукам хоҳед намекунед ин ягон хел зарараш нест бародари азиз ҳаст барои газ ҳаст барои курти сафед агар ягон доғ доред сафед мекунад чиқ мезанед тоза мекунед ҳаст барои газу плиткаи ва тоза мекардагӣ бародари азиз бисёр чизо дорем чанд намуд каталогҳо ҳаст ва метонем бародари азиз ман ин чизои харидорӣ мекунем метонем официально сайти худатонро кушода бо нархи арзон дастрас кунед мақсад аз мо нахаред мо намегӯем ки шумо аз мо бехарид кунем бо пул кор кунем худатон омада қабул шавед мо ба кор даъват мекунем аз программи худатон даромада метонед заказ кунед бо нархи арзон дастрас бародари азиз касое ки ҳаҷ мераванд ҳоҷи абдураҳмон номерошон дар зери намор мешавад муроҷиат кунед бисёр бародаро мода мепурсанд ягон одамои шахсияти нағзал мо ба тавсияте ҳоҷи абдураҳмон дар хизмати шумо авиакаси канали мо канали фикри шумо мақсад билет касе балозим аврашаси кунед касое ки зану модаро ки кор мехоҳед мана мо пешниҳод мекунем мана офиса мо биёед мо барои шумо кора пешниҳод мекунем дар компания амве даромада кор кунед маблағи нағз дорад ҳамаи чизошо истифода баред барои шумо аз худи программа ки мехаред шумо бо бал метиҳад 100% нест 40% мақсад 60% шумо бо бал метиҳад бо дигар харидатон ба арзон мешавад бовар кунед ин компания кати уже тоҷикӣ худмо дар москва хело пешрафтагӣ мефаҳмад бо аз наздик биёд мо шинос мекунем бародари азиз касое ки дар шаҳри екатеринбург кладка каменчике метонед худохоҳад кор дорем хлебзавод дорем решхлеб 3000 касое ки документ дорам ва қонуниш хеле ки гуфта гузаштем аз 5 феврал худатона рафта қонунгузорӣ кунед бародари азиз боқӣ дар амони алло бошед худатона эҳтиёт кунед ассалому алайкум.